қалам мактаби байналмилалие ки дорои имкониятҳои беҳтарин ва яке аз пешқадамтарин дар ҳудуди кишвар маҳсуб мешавад. соли 2023 бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кушода шуд ва соли 2024 бо дастуру супориши пешвои миллат расман ҳамчун мактаби байналмилалӣ унвон гирифту ба фаъолият шурӯъ намуд. мактаби байналмилалии қалам ҳанӯз санги асосаш ёки хишти аввалаш соли 2016 ҳамчун маркази таълимӣ гузошта шуда буд. дар он мо кӯшиш ба харҷ додем ки тавассути таълими хуби бо сифати забони англисӣ, математика дар он солҳо танҳо фанҳое ки мо ба он таваҷҷӯҳи хос доштем менталная арифметика ё арифметикаи зеҳнӣ, математика ва забони англисӣ буд. бо гузашти солҳо чун мо дидем ки дар самти таълими фанҳо, сифати таълим ва ба сохта ва ба истифода додани мактабҳои сатҳи байналмилалӣ таваҷҷӯҳи ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон зиёд аст, мо кӯшиш ба харҷ додем ки мактаби худамона дошта бошем. аз ин рӯ мо аз соли 2023 баъди кушода шудани мактаб бо мактабҳо ё ин ки бо барномаҳои таълимии гуногуни дунё аз қабили IB, Кембриҷ гуфтушунидҳо баргузор кардем, чун барои мо дастур шуда буд ки шумо мактабро бо стандартҳои байналмилалӣ мувофиқ созед. аз ин рӯ баъди кушода шудан мо соли 2024 расман ҳамчун мактаби байналмилалии қалам дорои аккредитатсияи мактабҳои байналмилалӣ бо программаи байналмилалии Кембриҷ мактабро кушодем. тамоми имкониятҳо дар сатҳи байналмилалӣ роҳандозӣ шуда таҳсил бо усули барномаи Кембриҷ ба роҳ монда шудааст. тамоми дарсҳои фаннӣ ба истиснои фанни забони тоҷикӣ ва русӣ бо забони англисӣ сурат мегиранд. аз ҷониби роҳбарияти мактаб барои боз ҳам сайқал додани равияи дониш омӯзгорони касбӣ аз мамлакатҳои гуногуни ҷаҳон даъват гардидаанд. дар умум 7 омӯзгор аз мамлакатҳои амрико, покистон, эрон ва кишвари Гана дар ин макон фаъолият мебаранд. ҳоли ҳозир дар мактаби мо 235 нафар хонандагон таҳсил мекунанд. дар мактаб мо омӯзгорони дорои тахассуси баланд аз хориҷи кишвар, аз давлатҳои гуногуни дунё ҷалб кардаем. аз қабили амрико, Гана, эрон ва дигар давлатҳои дигар дар мактаби мо кор мекунанд. инчунин аз омӯзгорони маҳаллӣ ин ки аз омӯзгорони ватанӣ мо шахсонеро ба кор ҷалб намудем ки дорои тахассуси олӣ ва дар сатҳи байналмилал дорои дипломҳои сатҳи байналмилалӣ ҳастанд. дар аввал тибқи қоида марҳилаи қабули хонандагон то синфи 5 буд. онҳо бо ин роҳ мехостанд сирф кадрҳои худро ба воя расонанд. ҳоло насли мазкур дар синфи 6 мехонанд ва онҳо дар оянда аз аввалин хатмкунандагони муассиса ба ҳисоб хоҳанд рафт. дар ин баробар таҳсили томактабӣ аз ҷониби мактаб ба роҳ монда шудааст ки машғулиятҳо пурра бо забони англисӣ ба роҳ монда шудааст. хулас як ниҳоди хеле пурқувват дар арсаи илмомӯзӣ дар ҳудуди кишвар ки дорои имкониятҳои баландтарини таълимро ба роҳ мондааст. акнун мегузарем ба самти варзиш. ҳошияи ин гуфтаҳо метавон гуфт ки мактаби байналмилалии қалам имрӯз бо сатҳу сифати дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ каме ҳам бошад хусусияти хоси худро дорад. дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар мактаб мунтазам ба роҳ монда шудааст. бояи модди техникӣ шароити хуб барои хонандагон шароит фароҳам овардааст ки онҳо бо навъҳои гуногуни варзиш алалхусус дар дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ хуб шуғл варзанд ва обу тоби бадани худро таъмин намоянд.
шурӯъ мекунем аз варзиши рақами 1. футбол дар ин мактаб қоидаи хоса дорад. нисбат ба дигар мактабҳои амалкунандаи кишвар, мактаби мазкур расман бо ниҳодҳои бузургтарини ҷаҳон аз қабили афк ва фифа ҳамкориҳоро ба роҳ мондааст. машғулиятҳо тибқи регламенти ҷаҳонии ниҳодҳои мазкур ба роҳ монда мешавад ва бенҷамин асамоа, собиқ бозингари равшани овозадор, ба сифати мураббӣ ва омӯзгори фанни тарбияи ҷисмонӣ бо хонандагон кор мекунад. امروز در مکتب بین‌المللی قلم ما 2 معلم فنی تربیت جسمانی داریم. یکیش از جمهوری گانا که در واقع دارای سرتیفیکات یا اینکه دیپلمی آموزگار فنی تربیت جسمانی و دیگرش از جمهوری تاجیکستان میباشند. اینها 2 نفر با کار و فعالیت خود در رشد ساحه تربیت جسمانی در مکتب ما سهامدار هستند. бозии футбол дар доираи дарси тарбияи ҷисмонӣ ва ё маҳфили футболбозон дар ҳолатҳои зарурӣ дар анҳамин толори варзишӣ ҷараён мегирад. шароит дар ин толор ба мисоли толорҳои футзали ҷаҳонӣ аст. ҳадиаққал як нуқтаи олуда пайдо намешавад. аз ҷиҳати экологӣ тоза, таъмири стандартии толор, насби таҷҳизоти гармидиҳӣ ва фақат андак ранги фарши толор хира шудааст, ки назғояти машғулиятҳои зиёди хонандагон дар мактаб мебошад. In our school, Kalam, we have good facilities. Everything here is special. We have everything. дар мактаби мо қалам, шароити хуб, ҳама чизи будубош барои таҳсил фароҳам аст. Kalam is now the best school I know. мактаби қалам беҳтарин мактаби омӯзиш аст. мо муаллимон бояд ҳарчи бештар талош кунем ва биомӯзем, чун мехоҳем дарсҳоямон шавқовартар гузарад. ба назари ман мактаби мо хело пешрафта аст, зеро омӯзгорони бо таҷриба ва донишманд дорем, ки ба мо чизҳои зиёдро меомӯзонанд. дар дарси тарбия ҷисмонӣ мо футбол, баскетбол, волейбол ва гимнастикаро машқ мекунем. мо ҳафтаи 2 дарси тарбияи ҷисмонӣ дорем ва муаллимамон ҷаноби Бенҷамин аст. инаш бошад, майдони назди ҳавлигии мактаб нест, балки дар ошӯнаи 4-уми муассиса сохта шудааст ва бисёр макони зебо барои бозии футболи хурд аст. сабзаи сунъӣ ва тамоми шароит барои гузаронидани мусобиқаҳои футболи хурд муҳайё шудааст. шояд ҳамин аст ки новобаста аз ҳавои боронӣ хонандагон хоҳиши зиёди тамрин ва бозӣ кардан дар ин майдончаи ғайриоддиро доранд. از نگاه فوتبال گمان میکنم که در بین سن و سال خودشان یکی از بهترین تیم ها است. қоидаи аҷиб дар ин мактаб роҳандозӣ шудааст.
новобаста аз оне ки машғулиятҳои футбол ва футзал дар ин макон гузаронида мешаваду шароитҳо ба таври аъло аст, аммо синфҳои болоӣ аз қабили 5-6 машғулиятҳои худро дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ мегузаронанд. баскетбол ин варзиш низ миёни хонандагон маъруфияти зиёд дорад. Сабаб шояд ин бошад ки Хушдил Саломов мураббии онҳост. барои онҳое ки намедонанд, Хушдил Саломов аз нафароне аст ки дар мунтахаби баскетболи кишвар таҷрибаи баланди бозикунӣ дорад ва яке аз баскетболбозони номдори кишвар ҳам ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ машғулиятҳоро дар ин самт касбӣ бароҳ мемонад ва бар аъло мушоҳида мешавад ки хонандагон бо ҳаваси зиёд машғули ин бозӣ ҳастанд ва ҳатто интизорӣ мекашанд то машғулияти баскетбол оғоз шавад. машғулиятҳои баскетбол низ дар тулоре сурат мегирад ки он ҷо машғулиятҳои футзал ба роҳ монда шудааст. Now I'm talking about our basketball club. We have машғулиятҳои баскетбол дар як ҳафта 2 маротиба сурат мегирад. мураббии мо Хушдил ном дорад ки ӯ шахси воқеан намуна аст. ӯ ба мо дар бораи беҳтар бозӣ кардан, роҷеъ ба кори даста ва дигар чизҳои лозима ки ба баскетбол марбут аст меомӯзонад. мо барои рафтан ба кишварҳои дигар доимо омода ҳастем. мақсади асосии мо ин аст ки наврасонро бештар ба варзиш ҷалб намоем, чунон ки медонем варзиш гарави саломатӣ мебошад. тенниси рӯи миз аз варзиши бисёр дастраси ин мактаб ба ҳисоб меравад. ҷиҳати машғул шудан ба ин навъи варзиш як толори барҳаво, зебо ва бо тамоми таҷҳизоти лозима муҷаҳҳаз мавҷуд аст ки маҳфилҳои алоҳида ба роҳ монда мешавад. мураббии касбӣ ва нафароне ки дар ин самт таҷрибаи баланди касбӣ доранд ба хонандагон аз ин навъи варзиш дарс медиҳанд. аз бозии хонандагон маълум аст ки дар муддати кӯтоҳ аллакай аз уҳдаи иҷрои бозӣ ба таври касбӣ мебароянд. дар муассисаи қалам мактаби байналмилалии қалам аз моҳи сентябр кору фаъолиятам шурӯъ намудам ва дар ин маҳфил бо ҳамроҳии устод Саидамиров ва Саидулло ин маҳфилро дар як ҳафта 5 маротиба мегузаронем ва мо кӯшиш менамем ки мактабачагонро дар сатҳи хуб омода созем ва мусобиқаҳои шаҳрӣ ва берун аз шаҳрӣ кӯшиш мекунем ростикор намоем. мақсади мо аз ин хонандагон ки дар ин маҳфили тенниси рӯи миз машғул шаванд ва бештар вақти худро дар беҳуда сарф накунанд ва омода дар ин маҳфили тенниси рӯи миз вақти худро гузаронанд. яке аз маҳфилҳои хеле ҷолибу мавриди диққат ин баргузории шоҳмот мебошад. аз ҷониби маъмурияти мактаб ҳафтаи 3 маротиба чунин маҳфил гузаронида мешавад ва ҳатто миёни онҳо ҷоизадорон аз мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ вуҷуд доранд. дар ин ҷо кӯдакон ба бозии шоҳмот бисёр шавқу ҳаваси зиёд доранд. бозии шоҳмот ин як бозиест ки зеҳни кӯдакро, мағзи кӯдакро фаъол мегардонад
شاهمات این یک بازی است که هم به خردسال هم به کلانسال فایده کلان دارد. میان کودکانی که در اینجا مشق میکنند از صنف 1 تا صنف بالایی تا صنف 6 اشتراک میکنند و در بسیار مسابقه ها اشتراک کردند. در مسابقه جمهوریوی خواننده صنف 4 شمس ادریس در مسابقه جمهوریوی آید به شاهمات که از تمام جمهوری آماده بودند اشتراک کرد و سزاوار جای اول گشت. синфхонаи шоҳмот барои гузарондани маҳфил хеле муносиб аст ва мураббиҳо низ аз нафарони касбӣ дар фазои шоҳмоти кишвар ба ҳисоб мераванд. аз ин роҳ шоҳмотбозони ин муассиса аз муддаиёни асосӣ дар мусобиқаҳои муҳим ба ҳисоб мераванд. I love chess. I was in lots of championships and I got first place. ман шоҳмотро дӯст медорам. дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ иштирок намудам ва сазовори ҷои аввал гардидам. And I got in Rumi Hotel 3rd place. I got in Ruski Dome 1st place. And I didn't get place in presidential. дар ин мактаб ҳангоми сабт ба ҳодисаи хеле аҷиб рӯбарӯ шудем. вақте ба толори варзишии гӯштини мактаб ворид гаштем, директори ин муассиса ҷомеъ раҳимзода ба хонандагон машқи гӯштин меомӯхт. кадом гӯштин? маҳфилҳои гӯштингирӣ дар ин ҷо ба ду қисм ҷудо шудаанд. маҳфили алоҳида аз навъи гӯштини ҷудо сурат мегирад ва маҳфили дигар бобати гӯштини миллӣ гӯштингирӣ аст. ҷомеъ раҳимзода аз нафарони ботаҷриба дар самти гӯштини ҳам ҷудо ва ҳам гӯштингирӣ ба ҳисоб меравад. дар ин ҷо хонандагони мо ба як шӯру шавқ аз шароити мавҷуда истифода мекунанд. нозукиҳои ҷудоро меомӯзанд дар залҳое ки машқ мекунанд. омада ҳамроҳи мо каме ҳам бошад, боз машқҳои худшона такмил медиҳанд. ман низ аз фурсати муносиб истифода намуда дар баробари таълиму тарбия баъд аз дарсҳо аз ин шароит хуб истифода карда барои насли наврас аз нозукиҳои ҷудо банду услубҳои навро барои онҳо таълим медиҳем. воқеан ҳам имрӯз ҷаҳони муосир аз ҳар як шахс тақозо мекунад ки ӯ бояд ҳам аз ҷиҳати равонӣ, ҳам аз ҷиҳати ҷисмӣ ва ҳам аз ҷиҳати ақлӣ бояд солим бошад. чӣ гунае ки мегӯянд ақли солим дар ҷисми солим, мо низ дар солимии ҷомеа каме ҳам бошад мехоҳем саҳм дорем. қариб ҳамаи хонандагони муассисаро вобаста ба шавқу завқ ба як намуди варзиш ҷалб кардаанд. фориғ аз дарс нафари бекор нест. мо пеш аз таъсис додан ёем ки ба роҳ мондани маҳфилҳо анкетаҳо тартиб додем, барои волидайн ирсол кардем ва аз волидайн дархост маъмал овардем ки фарзандатон дар кадом маҳфил мехоҳад шомил шавад ва бо имзои волидайн, бо хоҳиши волидайн ва бо ризояти волидайн мо хонандагони мактабро аз синни томактабӣ то хонандагони синфи 6 ба маҳфилҳо шомил кардем. ҳоли ҳозир хонандагони мо бо боварӣ гуфта метавонем ки дар ин маҳфилҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва рӯҳиву равонӣ хеле ҳам дар шароити хуб таҳсил карда обу тоби бадани худро боз ҳам хубтару беҳтар ба роҳ монда истоданд.
барои нафарони хурдсол ба мисоли хонандагони синни тумактабӣ ва синфҳои ду варзишҳои карате ва теквандо роҳандозӣ гардидааст. шумо медонед ки дар ин варзиш аз миёни хонандагон чӣ ҷоизаро ба даст овардаанд? унвони чемпиони ҷаҳон. ин албатта гапи шӯхӣ нест. چهار سال شده تکواندو مشق میکنم. من چمپیون آسیا، من چمپیون جام جهان. در جام جهان جای اول رو گرفتم. در جام آسیا سیم جای گرفتم. 13 تا مدال طلا دارم، یک تا جای سیم. من میخوام کلان شم ورزشکار شم ترکستان و تمام جهان معرفی نمونم. واقعا هم مکتب بین المللی قلم از روز تأسیس یابیش با دستاوردهای علمی و دستاوردهای ورزشی شرفیاب گردیده است. ما در ابتدا در یک چند المپیادهای بین الملل در کی بیرون از جمهوری و در داخل جمهوری شده گذشتن شرکت ورزیدیم. خوانندگان ما توانستند که در المپیاد بین المللی برینکس از فن متماتیکا که در مالایزیا برگزار گردید با مدال به جمهوری برگردند. این چنین خوانندگان ما در رشته‌های گوناگون ورزش، نمادهای گوناگون ورزش توانستند که پرچم جمهوری عزیزمان را بلند بردارند. ما خواننده‌ای داریم که در نمود تکواندو توانسته است که در یک چند کشورهای گوناگون شرکت ورزد، پرچم جمهوری ما را بلند بردارد. این خواننده صنف 2A جابیروف مصعب می باشد. اینجا اصلا معلمان تمرین میکنند. تالاری فیتنسی برای обутоби бадан. از تالارهای ورزشی کسبی یگان کمی ندارد. وزنه‌های موثر، سنگ‌ها و دیگر آلات ورزشی برای обутоб موجود بوده برای تمرین هیچ مشکلی پیش نخواهد آمد. همچنین برای استفاده درست و با رژه درست تمرین کردن و صفت مربی معاون دیرکتور مؤسسه عهده‌دار گردیده است که موصوف از نوع ورزش обутоби بدن به طور کسبی آگاهی دارد. آموزگارانی که به یگان نوع ورزش شوق دارند ما آنها را برای آنها شرایط خوب مساعد فراهم آوردیم. علل خصوص ما یک تالار بدنسازی نیز برای آموزگاران ساخته به استفاده قرار دادیم که در آنجا آموزگاران می توانند بعد از درس‌ها در حالت فارغ رفته با ورزش مشغول شوند. در طول سیاحت یک روزه ما در این مکتب یک چیز بسیار مهم رو مشاهده کردیم. در درس تربیت جسمانی دختران علاوه درس می‌گذارند و پسران علاوه. No, when we have a PE, they have a behavior class or cover. They make many things made of paper. ما عادتاً درس تربیت جسمانی را در تالار مشق می‌گذرانیم. درس‌ها خیلی شفق‌آور می‌گذرند. ما والیبال بازی می‌کنیم و همچنین مشق‌های بدن را نیز اجرا می‌نماییم. در برابر این ما بسکتبال و بدمینتون را نیز تمرین می‌نماییم. دختران حتما زیر مربیگی معلمه تربیت جسمانی و پسران با بنجامین اساموا مشغولیت‌ها را برگزار می‌نمایند. شما میدونید که در تمام دنیا مسابقه های ورزشی زنانه و مردانه وجود دارد. علل خصوص در کشور عزیز ما تیم های منتخبی بانوان، تیم های منتخبی جوانان، پسران موجود است. ما در آینده نیت داریم که
با گشودن محفل فوتبال برای بانوان، با گشودن محفل بسکتبال یا که والیبال برای دختران یک قدم گذاریم. اینچنین در رابطه با این مسئله با فیفا، با سرداران یا دستاندرکاران فیفا علاقه مشورت ها شد. از این رو ما میخواهیم که زمینه نخستین آن را در درس‌های تربیت جسمانی گذاریم. خلاص дар нисбати фаъолияти ин мактаб чунин хулоса баровардан зарур аст ки инҷо воқеан ҳам дорои имкониятҳои беҳтарини илмомӯзӣ ва варзишӣ мебошад. роҷеъ ба самти варзиш гӯем, агар бо ин суръат ва шароите ки доранд, оянда кадрҳои ҷавон ва чемпионҳои мусобиқаи оламшумулро дар фурудгоҳ пешвозгирӣ хоҳем рафт ва онҳо бо ифтихор ёдовар хоҳанд шуд ки мо мактаби байналмилалии қаламро хатм кардаем. дар нашри баъдӣ моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем.